Муҳаммад Иқболи Садриддин яке аз одами ношуктарин ва яке аз пасттарин одам мебошад, ки дар дигар давлат истода давлати Тоҷикистонро пас зада истааст ва мехоҳад, ки Тоҷикистон ба қуллаҳои баланд набарояд. Ва яке аз гуфтаҳои шоир гуфтанӣ ҳастам, ки лаънат ба касе, ки аз ватан канда шавад, афтад ба ғарибию ба касе банда шавад, чарху фалаке гард ду ояд ба ватан, ин мурдаи садсола зинав зинда шавад. Дар боло шоир гуфтааст, ки касе, ки номи тоҷикро ё касе, ки номи давлаташро меолонад, чарху фалак мешавад, барвир ба зотгоҳи худаш бармегардад. Ва ӯ ин рӯзҳоро фикр накарда бар Тоҷикистон яке аз фикрҳои бад карда истааст ва дар сомонаҳои интернетӣ пахш намудани видеороликҳое, ки танҳо номи тоҷикро олон истааст ва намехоҳад, ки Тоҷикистон шукуфон шавад ё ки Тоҷикистон ба пеш равад. Танҳо мехоҳад дар Тоҷикистон ҷанг шавад ва мисли Афғонистон Тоҷикистонам хел ба қуллаҳо набарояд ва ҳамин чизҳоро ӯ дар дил доштааст.